дар вилояти Суғ давоми 11 моҳи соли равон ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба маблағи 21,8 миллиард баробар гардидааст. ин нишондод дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 3,3 миллиард сомонӣ зиёдтар мебошад. маълумоти мазкур дар форуми дуюми ҷумҳуриявии иқтисодӣ эълон карда шуд. гуфта шуд ки суръати рушди саноати вилоят бо назардошти индекси нархҳо 118,6% баробар шудааст. содироти молу маҳсулот низ бештар ба назар мерасад. ҳаҷми содирот аз ҳисоби нисбат ба ҳамин давраи соли қаблӣ зиёд шудани содироти нерхи пахта, маҳсулоти кишовардӣ, либосворӣ ва маъдани консентрат афзоиш ёфтааст. ма вилояти Суғд бо 58 мамолик аз ҷумла бо 9 мамолики иттиҳодии давлатҳои мустақим ва бо 49 мамолики хориҷи дур муносибатҳои тиҷоратӣ дорад. ҷоизи таъкид аст ки фарогири содироти маҳсулот аз вилояти Суғд бештар шуда дар 11 моҳи соли ҷорӣ аз вилоят ба 33 давлат маҳсулот содирот карда шуд. бо баробари бозорҳои анъанавӣ дар ин давра бу ба мамлакатҳои Афғонистон, Булғория, Ироқ, Малайзия, Туркманистон ва Чехия молҳои гуногун содирот карда шуд. дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон форуми дуюми ҷумҳуриявии иқтисодӣ баргузор гардид. он ба мавзӯи таъмини рушди устувор ва рақобатпазирии иқтисодиёти Тоҷикистон дар шароити ҷаҳонишавӣ гузаронда шуд. ҳадафи асосӣ рушди соҳа ва баланд бардоштани дониши донишҷӯёни иқтисодшинос маҳсуб гардид. ساحل ولایت Суғд дар маҷмӯи маҳсулоти дохили кишвар истиқлол зиёд шуд. аз ҷумла дар санъати санаатшумолӣ нишондиҳандаи иқтисодии муайян дар фақат 3 баробар нисбат ба соли гузашта сармоягузории дохилӣ намуна экспорти бисёр фаъол ҳастанд. корхонаи чойхона истеҳсолӣ иштода шуда истодааст. коршиносони ҷумҳуриявӣ ба форуми мазкур тариқи онлайн пайваст гардиданд. онҳо вобаста ба иқтисодиёт ва рушди ин соҳа бо иштирокдорони форум баҳс ташкил карданд. форуми мазкур як рӯз идома карда мавзӯъҳои гуногунро фаро гирифт. масалан, Гулбаҳор Маҳкамова, раиси раёсати ташкилоти ҷамъиятии Ассотсиатсияи миллии занҳои соҳибкори Тоҷикистон дар маърузаи худ оид ба саҳми занони соҳибкор дар рушди иқтисодиёти кишвар сухан кард. намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилоят дар маълумоташ аз зиёд будани занҳо дар соҳаи иқтисодиёт ҳарф зад. дар мурди зиёдшавии ҳаҷми сармоягузорӣ дар бахши воқеӣ ва инфраструктур ҳамчун заминаи асосӣ барои рушди иқтисодиёт мегардад. афзоиши ҳаҷми сармоягузориҳо тавассути ҷалби сармоягузориҳои мустақими хориҷӣ ва маблағҳои пасандозҳои дохилӣ ба даст меояд. дар форуми мазкур мавзӯъҳои механизми баландбардоштани рақобатпазирии корхонаҳои комплекси агросаноатӣ, сармояи инсон ҳамчун омили рақобатпазирии иқтисодиёти минтақа, бонкдори исломӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақши он дар рушди иқтисодиёти миллӣ ва ҳамчунин ташаккули фазои солими сармоягузорӣ дар корхонаҳои ватанӣ ва сатҳи минтақа, ҳолат ва рушди он мавриди баҳс қарор гирифтанд. маркази таълимии бонкӣ дар ҳамкории донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон бо раёсати Амонатбонк кушода шуд. дар ин маркази таълимӣ хазинаи намунавӣ кушода шудааст ва дар ин ҷо донишҷӯён, таҷрибаомӯзон баробари дониш омӯхтан аз устодону олимони худ ба онҳо кормандони варзидаву собиқадори Амонатбонк дарс мегӯянд, ки ин низ донишҳои амалияи онҳоро дар амалия татбиқ мекунад, донишҳои назариявии онҳоро. бояд таъкид кард, ки форуми ҷумҳуриявии иқтисодӣ дар 9 бахш идома карда мавзӯъҳои гуногунро фаро гирифт. ҳадафи асосии рушди иқтисодиёт ва бо ин васила ҷалб намудани сармоягузорон аст. гузориши Мафтуншукурова, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.